Салом алейкум, бардораи азиз. In видео барои анаму Қобилҷонай, худованд модари Қобилҷона сабр бита, ин коре ки дин нагузашт. Бовар кунед бародарои азиз, мақсад куҷои интернет медурой. Мақсад Қобилҷона зинда бошанд. Бародарое ки мақсад бетараф набудан, видео кардан. Хай бародарои азиз, ҳама метавонед канали чанд каналда номерои тағоиш мондагиай. Ҳай кадоме ки метавона мақсад чене зурас хайр куна. Худованд акаи модар сабр бита, ин коре ки мақсад гузашт. Бародарои азиз, бовар кун ҳама медонам мақсадире, дигар намедонем чӣ хеле гап занем. Худованд сабр, бо худованд мегӯем ки сабр бита. Бародарои азиз, пагай на ҷинозааш будай, ай шаҳри нав будай. Ай шаҳри нав будай, имрӯз мебурдиамш, пага ҷинозааш будай. Ай кадоме ки метавона марҳамат ҷинозааш бирем. Бародарои азиз, дар ҳаққаш дуо кунед. Худованди авлоди ира мақсад сабр бита. Коре ки гузашт, ака худо худаш медонад. Худованд ҷазои ӯро иншалло дар ин дунёам, дар ӯ дунёам худованд ҷазои ӯро метаҳад. мо боварӣ дорем ки дар ин дунёам, дар ӯ дунёам мақсад ҷазоша мегирад. Бадбахти паданалат.